салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайр бошад духтаракон. Бозам дар бозори Корон қарор дорем. Пижамаҳои фасон омадагия духтаракон. Касе дар кори марҳамат некура бинед чӣ хушрӯак. Нархои иш 90 сомон духтаракон, ёш 80 сомони. Ин 80 сомон а? 80 сомон. О, ну роз виқафам 80 сомон а? 80 ин чанде? Виктория Секрет 140 сомони. Инош чи? Ну 110 а? Инош یا 150 ایناش 150 سومون детскиш 90 сомон буде духтаро. Ини тройка чи? Четверка. И Виктория Секрет четверка, да, 230 сомон. И двойка чи тигри. Инош 170 сомон духтаро. Ини ёчи результат ва ёчи 180, да? Инош 180 духтарако. Ини двойка чи бодикуни хелино. Не, ёш 160 сомони духтаро. Ана у болобдаги ёш чи қатори боло? 100 сомон, 80 сомон. Уҷо духтарако нарх 80 сомон та 180 сомон дорам. Бо рақамҳои савдогар мемонам хичонда нависен. Маълумоти бештара низ ай хичон мегирен. Ани двойка чи паплинаки? 80 сомон духтарако. Пижамои неҷаника чи? 300 сомон духтаро бо арзон мекунанд. Бо ҷудани хели хай чанд намуда дига ҳаста. Ма рақамҳои савдогар мемонам. Маълумоти бештара низ ай хичон мегирен. Хай топик бан тринашко барои духтарако. Ини двойка чанде? 120 130 сомон расветкоаш ҳаста духтаро. Ма расветкош нишон бер расветкош нишон тевия. Не 130 сомон расветкоаш духтаро. Сроға бозори Корвон. Дахум дарвоза дасти чап дахум дарвоза намҷа медуроин тараф тила бозор тараф даст чап мегаред. Ма алакай магазиншон маълум меёрам. Ма рақамошон мемонам. Чизе ки нофаҳмои ай рақамҳои савдогар маълумоти бештар мегирен. 130 сомон оша духтарако дидед. Аҷоибот хушрӯ. Качествашон хушрӯ. Ин ё чанде? Не, ёш 120 сомон духтарако. Хай даҷа бивер бисёр таҳтако дорам бо чанд намудо. Конкретни харидоро хоҳиш мекунем бинависен. Нижни билиёшон ҳастай. Бисёртон савол метиҳен намехарен. Ҳеҷ ки вақти холӣ надора духтаро. Ҳамида расшод бигирен. Хай бо инҷода налям кошон бидай. Ё чанди? 230. Нош 230 сомони духтарако. Ина расветка. Кой 230 сомон тройка. Ина болоб даги чандай двойка чо? Не, вош 150 бори гуанжур дай. Ни 230 сомон ай. Расветка остати. Каса конкретно хадуре сура мепарда. Ё чанди? 90 сомон. Ай 3 сола то 10-11 сола буде духтаро 90 сомон диден. Нархошон нархои дастур аст духтаро. Меёрам 90 сомон. Я 90 сомон. Духтаро нигоҳ кунед 90 сомон. Суроғара фаҳмондам бозори Корвон духтаро дахум дарвоза тарафи дасти чап нолабои Рият. Бо касе да суроға нофаҳмои метавонед ай рақамҳои савдогар маълумоти бештар бигирен. Таҷа бовар ки ҳама намуди пижамо ҳаст қариб. Наболода вибр калонай. Дар WhatsApp тонаса адери суал мепарсонед. Ёш чанди? 130 будиан духтаро. Остин дарозо. И ҳами модели а? Ани и духтарако диден ира ҳани модел будай. Касе дар кори метавонед дар WhatsApp нависен духтаро.